Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо тарзи дигари ҳал кардани модули тригонометриро дида мебароем, яъне тарзи ба як функсия овардани модулҳои тригонометрӣ. Яъне чӣ хеле ки дар мавзӯи гузашта мо ҳамроҳи шумо модулҳои тригонометрие, ки танҳо як функсияи тригонометрӣ дорад, дида баромада будем, ки онро бо воситаи гузориш ҳал карда, модули квадратӣ ё модули алгебравиро ҳал менамуда, баъд ҳалли онро менависем. Имрӯз бошад, мавзӯи мо бахшида мешавад ба тарзи як функсия овардани функсияи тригонометрӣ. Яъне агар модулҳои тригонометрӣ аз ҳар хел функсияи тригонометрӣ дода шуда бошад, он гоҳ айниятҳои асосии ин функсияи тригонометриро истифода бурда, онро ба як функсияи аргументшон якхела табдил медиҳем ва бо воситаи дохил намудани тағйирёбандаи нав ин модулаҳоро табдил дода, бо воситаи гузориш ифода карда, модулҳои алгебравиро пайдо мекунем ва онро ҳал намуда, дар ҳал ҳалли хусусӣ ё дар ҳалли умумии модуларо меёбем. Биёед, ин гуфтаҳоро бо мисолҳои зерин дида мебароем. Талаб карда мешавад, ки модулҳои тригонометрии зерин ҳал карда шавад. Яъне дар мисоли якум чунин омадааст: се зарби косинуси х баробари ду синуси квадрат х. Барои ҳал кардани ин модула, чӣ хеле ки аз ин модула пай мебарем, дар ин ҷо яке аз функсияҳо аз косинус, дигаре ба синуси квадрати х дода шудааст. Инро барои ҳал намудан синуси квадратро табдил медиҳем ва модули тригонометрие, ки як функсия дорад ва як аргументи якхела дорад, меорем. Яъне инро чунин ҳал мекунем, яъне ба ҷои синус квадрат х аз айнияти асосии тригонометрӣ истифода бурда, чунин навиштан мумкин аст: се косинуси х баробар аст ба ду зарби, ба ҷои синуси квадрат х як минуси косинуси квадрат х-ро мегузорем ва дар натиҷа модула модулаи тригонометрии функсияҳояшон якхела ва аргументҳояшон якхела ҳосил мешавад. Дар натиҷа се косинуси х баробари, қавсҳоро мувофиқан мекушоем, ду минуси ду косинуси квадрат х ҳосил мешавад. Анакнун тарафи рости модуларо ба тарафи чап мегузорем ва модулаи квадратиро пайдо кардан мумкин аст. Яъне ду косинуси квадрат х ҷамъи се косинуси х ва минуси ду баробари нол ҳосил мешавад. Анакнун косинуси х-ро бо воситаи y ифода мекунем, ки дар ин ҷо y тағйирёбанде мебошад, ки қимати он бояд, модули қимати он аз як хурд ё баробар бошад. Инро ба инобат гирифта, ба ҷои косинуси х y-ро мегузорем ва модули зерин ҳосил мешавад: ду зарби y дар квадрат ҷамъи се зарби y минуси ду баробари нол. Модули ҳосилшуда модули квадратӣ буда, решаҳои онро бо воситаи дискриминант меёбем. Яъне дискриминанти модула чунин мешавад: се квадрат минуси чор зарби ду зарби минуси ду. Ин баробар аст ба, серо ба дараҷаи ду бардорем, нӯҳ ҳосил мешавад, минусро ба минус зарб мезанем, ҷамъ ҳосил мешавад, ҳаштро бо ду зарб занем, 16 ҳосил мешавад. Анакнун 25, 25 аз нол калон мебошад, ду решаҳои гуногун дорад. Яъне аз решаи квадрати 25 адади панҷ ҳосил мешавад. Дар натиҷа y як якум баробар аст ба минуси се минуси панҷ тақсими адади чор ё ин ки минуси ҳашт тақсими чор баробар аст ба минуси ду. Мувофиқан y дуюмро низ менависем: y ду баробар аст ба минуси се ҷамъи панҷ тақсими чор ва баробар аст ба ду тақсими чор. Ин баробар аст ба як тақсими ду. Чӣ хеле ки ду қиматҳои ёфтаамонро маълум гардид, ҳангоми ин ду қиматро ба ҷои y гузоштан, мо месанҷем, ки дар ҳақиқат як тақсими ду ба модула қонеъ карда метавонад, лекин минуси ду модуларо қонеъ карда наметавонад. Яъне дар ҳолати якум чунин менависем: ҳангоми косинуси х баробари минуси ду будан, модула ҳал надорад, азбаски бояд модул аз y хурд ё баробари якро ташкил диҳад. Яъне ин реша решаи бегона мебошад. Анакнун ҳолати дуюми модулро дида мебароем. Дар ҳолати дуюм ҳангоми косинуси x ба 1 тақсими 2 баробар будан ин модула ҳал дорад ва маҷмӯи ҳалҳои ин модуларо мувофиқан аз қоидаҳои дар мавзӯи пешина гуфташуда ёфта метавонем. Яъне x баробар мешавад плюс минус арк косинуси 1 тақсими 2 ҷамъи 2 пи n навиштан мумкин аст, ки n тааллуқ дорад ба адади z, ё ин ки x баробар аст ба плюс минус арк косинуси 1 тақсими 2 ба пи тақсими се баробар аст ҷамъи 2 пи n, ки n дар ин ҳолат тааллуқ дорад ба адади z. Пас ҳалли модулаи якум ба x баробар плюс минуси пи тақсими се ҷамъи 2 пи n баробар аст, ки n тааллуқ дорад ба адади z. Анакнун шурӯъ мекунем ба ҳалли модулаи дуюм. Дар модулаи дуюм чунин модула дода шудааст, яъне шарти модула чунин аст: 2 косинуси квадрат x ҷамъи се синуси x баробари нол. Яъне ки чӣ хеле ки аз ин модула пай мебарем, дар ин ҷо косинус ва синус функсияҳои гуногун мебошанд. Онҳоро бо тарзи як функсия овардан, яъне ки усули тарзи ба як функсия оварданро истифода мебарем. Яъне ба ҷои косинуси квадрат x аз рӯи айнияти асосии тригонометрӣ чунин навиштан мумкин аст, яъне ду зарби як минуси синуси квадрат x ҷамъи се зарби синуси x баробари нол. Дар натиҷа ҳангоми кушодани қавсҳо мо модулаи зеринро ҳосил мекунем: ду минуси ду синус квадрат x ҷамъи се синуси x баробари нол ҳосил мешавад. Дар натиҷа, чӣ хеле ки аз ин модула маълум гардид, модула дорои як функсияи тригонометрӣ ва як аргументи якхела гардид. Онро табдил медиҳем ва тағйирёбандаи навро дохил мекунем: минуси ду синуси квадрат x ҷамъи се синуси x, дуро ба ин ҷо мегузорем, ҷамъи ду баробари сифр. Азбаски дар коэффитсиенти ду, назди коэффитсиенти ду аломати манфӣ мавҷуд аст, ба адади минус як зарб мезанем ва дар натиҷа ду синуси квадрат x минуси се синуси x минуси ду баробари сифр ҳосил мешавад, ки онро бо воситаи синуси x баробари y ифода намуда модули квадратиро ҳосил мекунем. Дар натиҷа мо бояд қайд кунем, ки модули аз y бояд хурд ё баробари як бошад. Пас модули алгебравии мо чунин намудро мегирад: ду y квадрат минуси се y минуси ду баробари нол. Дискриминанти ин модула баробар мешавад ба 9 ҷамъи 16 баробар аст ба 25, ки аз он решаи квадратии 5 ҳосил мешавад, 5 дар дараҷаи 2. Яъне y якум дар ин ҳолат се минуси 5 тақсими 4, ин баробар аст ба минуси 1 тақсими 2, ё ин ки y дуюм бошад баробар аст ба се ҷамъи 5 тақсими 4, ин баробар аст ба адади 2. Чӣ хеле ки маълум гардид, ин ду решаҳоро ҳангоми ба ҷои y гузоштан маълум месозем, ки адади ду ба нобаробарии зерин қонеъ намесозад. Пас дуро мо ба ҳал гирифта наметавонем ва решаи бегона қайд мекунем. Пас синуси x баробари минус як тақсими ду аст, ки маҷмӯи ҳалли ин гуна модула мувофиқи қоида чунин ёфта мешавад, яъне n ҷамъ як зарби арксинуси як тақсими ду ба мо пи тақсими шашро медиҳад ҷамъи пи n. Яъне мо аллакай маҷмӯи ҳалли ин модуларо муайян сохтем, ки ба намуди зерин навишта мешавад. Хонандагони азиз, анакнун мисоли сеюмро дида мебароем. Дар мисоли сеюм чунин омадааст: модулаи зерин ҳал карда шавад ва дар тарафи чапи он тангенси x минуси котангенси x дар дохили қавс квадрат баробари як ҷамъи котангенси квадрат x. Барои ҳал кардани ин модулаи тригонометрӣ тарафи чапи онро мувофиқан бо формулаи зарби мухтасари а минуси б дар дараҷаи 2 баробар аст ба а квадрат ҷамъи 2аб ҷамъи б квадратро истифода бурда мекушоем ва муодиларо табдил медиҳем. Яъне менависем тангенси квадрат х минуси 2 зарби тангенси х зарби котангенси х ва квадрати аъзои дуюм. Квадрати аъзои дуюм дар ин ҷо котангенси квадрат х мебошад, баробар аст ба 1 ҷамъи котангенси квадрат х. Дар натиҷа чӣ хеле ки аз ин муодила бармеояд, ҳангоми тангенсро ба котангенс зарб кардан адади 1 ҳосил мешавад. Яъне менависем тангенси квадрат х минуси 2 зарби 1 ҷамъи, анакун 1 ҷамъи котангенсро ба тарафи чап мегузаронем. Яъне котангенси квадрат х минуси 1 минуси котангенси квадрат х баробари 0 ҳосил мешавад. Дар натиҷа ҳангоми котангенси квадрат х-ҳоро, ки онҳо муқобилан ихтисор намуданд, муодилаи зеринро ҳосил мекунем. Яъне тангенси квадрат х минуси 2 ва ҳам минуси 1 баробари 0. Аз ин ҷо тангенси квадрат х минуси 3 баробари 0 мешавад, ки барои ёфтани х мо бояд минус 3-ро ба тарафи рост аввал гузаронем ва дар натиҷа тангенси квадрат х баробари 3 ҳосил мешавад, ё ин ки тангенси х-ро ҳангоми ёфтан ҷамъ ва тарҳи решаи квадратӣ аз 3 ҳосил мешавад, ки решаҳои ин муодила мувофиқан бо воситаи х баробар плюс минус арк тангенси решаи квадратӣ аз 3 ҷамъи пи n нависта мешавад, ки дар ин ҷо n адади бутун аст, ё ин ки х баробар аст ба плюс минус арктангенси решаи квадратӣ аз 3 баробар аст ба пи тақсими 3 ҷамъи пи n, ки ин ҳалли ё ин ки ҷавоби муодила ба ҳисоб меравад. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар мисоли чорум чунин омадааст: муодилаи тригонометрии зерин ҳал карда шавад. Яъне косинуси нишондиҳандааш 4х минус синуси нишондиҳандааш 4х баробари синуси х. Яъне барои ҳал кардани ин муодила тарафи чапи онро мо бо воситаи формулаи зарби мухтасар табдил медиҳем ва тарзи ба як функсия овардани функсияи тригонометриро истифода бурда онро ҳал мекунем. Яъне мувофиқи формулаи зарби мухтасар мо медонем, ки а квадрат минуси б квадрат баробар аст ба ҳосили зарби а минуси б ва ҳам а плюси б. Ин қоидаро истифода бурда истода косинуси нишондиҳандааш 4х минус синуси нишондиҳандааш 4х-ро чунин табдил медиҳем. Яъне косинуси квадрат х дар квадрат минуси синуси квадрат х дар квадрат баробари синуси х ҳосил мешавад. Дар натиҷа мувофиқи формулаи дар боло бударо истифода бурда менависем косинуси квадрат х минуси синуси квадрат х зарби косинуси квадрат х ҷамъи синуси квадрат х баробари синуси х ҳосил мешавад. Анакнун мувофиқи айнияти тригонометрӣ ба мо маълум аст, ки косинуси квадрат х ҷамъи синуси квадрат х ба як баробар буда, косинуси квадрат х минуси синуси квадрат х баробар аст ба синуси х. Анакнун синуси х-ро ба тарафи чап мегузаронем ва муодиларо ба як намуди функсия табдил медиҳем. Яъне якбора навиштан мумкин аст: азбаски косинус квадрат х минус синус квадрат х дода шудааст, мо метавонем ба ҷои косинус квадрат х як минуси синус квадрат х-ро нависем. Минуси синуси квадрат х минуси синуси х баробари нол мешавад. Аз ин ҷо як минуси синуси квадрат х минуси синуси квадрат х минуси синуси х баробари сифр ҳосил мешавад. Анакнун ифодаҳои монандии онҳоро ҷамъ ва тарк намуда ҳосил мекунем: минуси ду синуси квадрат х минуси синуси х ва ҳам ҷамъи як баробари сифр ҳосил мешавад. Ҳар як коэффитсиенти ин муодиларо ба минус як зарб карда намуди муодили дигарро ҳосил мекунем. Яъне 2 синуси квадрат х ҷамъи синуси х минус 1 баробари 0 ҳосил мешавад. Ҳангоми синуси х-ро бо y ифода кардан мо муодилаи алгебравӣ ё муодилаи квадратиро ҳосил мекунем. Яъне 2y квадрат ҷамъи y минус 1 баробари 0. Дискриминанти ин муодила ба 1 ҷамъи 4 зарби 2 баробари 9 ҳосил мешавад, ки аз 9 решаи квадратӣ 3 ҳосил мешавад. Y якум ба минус 1 минуси 3 тақсими 4 баробар аст, ки қимати он ба минуси 1, ва y дуюм бошад минуси 1 ҷамъи 3 тақсими 4, ки қимати он ба 1 тақсими 2 баробар аст. Якум, анакун ба ҷои тағйирёбандаи y ин ададҳоро гузоштан мумкин аст, зеро ин ададҳо аз 1 хурданд, модули ин ададҳо аз 1 хурданд. Пас синуси x баробари минуси 1 будан, x баробар мешавад ба минуси пи тақсими 2 ҷамъи 2 пн, ки n тааллуқ дорад ба адади z. Инро 1 менависем ва дар дуюм бошад синуси x ҳангоми ба 1 тақсими 2 баробар будан, x-и 2 ҳосил мешавад ба минуси 1, нишондиҳандааш n, арксинуси 1 тақсими 2 ба пи тақсими 6 баробар аст, ки он чунин навишта мешавад. Пас ҳалли ин муодила ба решаҳои x1 ва x2, ки дар поён навишта шудаанд, баробар мебошад. Анакун, хонандагони азиз, барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза барои шумо кори мустақилона пешниҳод карда мешавад. Дар ин ҷо панҷ муодила дода мешавад, ки шарти ин супоришҳо муодилаҳои тригонометриро бо воситаи тарзи дохил кардани тағйирёбандаи нав ва ба як функсия овардан ҳал карда шавад, пешниҳод карда мешавад. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда саломат бошед.